Шарализода. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Созмони умумии ҷаҳонии сайёҳӣ 16-18 сентябри соли 2025 нахустин маротиба дар шаҳри Душанбе форуми муштараки сармоягузории ҷаҳонии сайёҳӣ баргузор мегардад. Тоҷикистон аз соли 2007 инҷониб аъзои комилҳуқуқи Созмони умумии ҷаҳонии сайёҳӣ мебошад. Баргузории форуми муштараки сармоягузории ҷаҳонии сайёҳӣ ба мустаҳкам гардидани мавқеи кишвар дар байни кишварҳои аъзо ноил шудан ба ҳадафҳои стратегияи ҷалби сармоя ба ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ва татбиқи самараноки марҳилаи сеюми стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ки барои ҷалби сармоя равона гардидааст мусоидат менамояд. дар кори форум беш аз 100 меҳмонони хориҷӣ, меҳмонони байналмилалӣ, беш аз 22 давлати дунё дар кори форум иштирок хоҳанд кард ва мақсади асосии ин чорабинии сатҳи байналмилалӣ пеш аз ҳама муаррифӣ намудани иқтидорҳои сармоягузорӣ дар соҳаи сайёҳӣ ба ҳисоб меравад. дар форум роҳбарони мақомоти сайёҳии кишварҳои аъзои Созмони умумии ҷаҳонии сайёҳӣ, намояндагони вазорату идораҳои ҷумҳурӣ, масъулини мақомоти маҳал, корпуси дипломатии муқими Душанбе, шарикони рушд, ассотсиатсияи сайёҳии кишвар, ширкатҳои сайёҳии ватанӣ, меҳмонхонаҳо, осоишгоҳҳо, муассисаҳои таълимие ки дар риштаи сайёҳӣ мутахассис омода месозанд, коршиносони соҳа, марказҳои иттилоотиву хизматрасонӣ ва рӯзноманигорони дохиливу хориҷӣ иштирок менамоянд. дар кори форум масъалаҳои ҳамкории мутақобил ва табодули таҷрибаи назаррас байни давлатҳои аъзои Созмони умумии ҷаҳонии сайёҳӣ, ҷалби сармоя, рушди инфраструктур ва муаррифии ҳарчи бештари иқтидори сайёҳӣ баррасӣ мегарданд. форуми мазкур яке аз заминаи асосии ҷалби сармоя ба иқтисодиёти кишвар аст ва ҳамзамон дар баргузории форуми мазкур дар назар аст ки ширкатҳои сайёҳӣ аз хориҷи кишвар иштирок намоянд ва дар форуми мазкур зиёда аз 22 кишвари хориҷа ва ҳамзамон кишварҳои аъзои Созмони умумии ҷаҳонии сайёҳӣ иштирок менамоянд ки байни ширкатҳои сайёҳии ватании мо шартномаҳои ҳамкорӣ баста мешавад ва чунин доираи баргузории форумҳо яке аз заминаи асосии муаррифии имкониятҳои сайёҳии мамлакат ва зарфиятҳои сайёҳии кишвари азизамон ҳаст. узвияти кишвари мо дар Созмони умумии ҷаҳонии сайёҳӣ ки яке аз 12 оҷонсии Созмони милали муттаҳид ба ҳисоб меравад, дар баробари омӯзиши таҷрибаи пешрафтаи ҷаҳонӣ ва иштирок дар ҷараёни ҳалли масоили рӯзмарраи соҳа барои ташаккул ва дар оянда мустаҳкам гардидани имиҷи ҷумҳурӣ ҳамчун кишвари сайёҳӣ манфиати зиёд мерасонад. Инчунин узвият ба ин созмон ва баргузории чунин чорабиниҳои сатҳи баланд барои гузарондани таҳлилҳои маркетингӣ ва муайян кардани захираю имкониёти кишвар дар бахши сайёҳӣ шароити мусоид фароҳам меорад. дар ноҳияи Ховалинг бо саҳми сокинону соҳибкорон таъмиру навсозии роҳу пули мошингузар ва фароҳамсозии инфрасохтори заруриро дар сатҳи маҳал вусъат медиҳанд. дар доираи корҳои ободонию созандагӣ беш аз 1 километр роҳи деҳаи Чуқураки ноҳия мунфаш ва пули мошингузари деҳа таъмиру навсозӣ гардида, ҳамзамон кашонидани хати оби нӯшокӣ тариқи ҳашари дастаҷамъонаи сокинон бо маром идома дорад. Анваршоҳ Сайдализода гузориш медиҳад. аз шарофату баракати истиқлоли давлатӣ ва ваҳдати сартосарӣ баробари марказҳои шаҳру навоҳӣ ҳамзамон деҳоти дурдасти мамлакат низ баҳравар мебошад. рушду пешрафт, иттиҳодию сарҷамъӣ, беҳтар гардидани вазъи инфрасохтор ва сатҳи некуаҳволи сокинони деҳаи Чуқураки ҷамъияти деҳоти ҷонбахти ноҳияи Ховалинг гувоҳи возеҳи ин гуфтаҳо мебошад. дастгирии ҳамешагии ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷалби соҳибкорону ашхоси саховатпеша ва сокинони заҳматқарин бобати вусъати корҳои ободонию созандагӣ дар сатҳи маҳал аз иқдомоти шоиста дар ин рӯсто маҳсуб мешавад. чанд рӯз боз инҷониб аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст ва аҳолии заҳматқарини деҳаи Чуқурак корҳои ободонию созандагӣ аз ҷумла бунёди бинои иловагии таълимӣ муҷаҳҳаз бо тамоми лавозимоти хониш, таъмиру навсозии роҳҳои деҳа, пули мошингузар, кашонидани хати оби ошомиданӣ, тозаву озода намудани назми манзилҳои иstiqomatӣ ва дигар корҳои ободонию созандагӣ мароми тоза дорад. дар заминаи чунин корҳои ободонӣ мунфаршнамоии 1 километр роҳ дар ин деҳа ба нақша гирифта шуда буд ки сокинони ин рӯсто бо истифода аз техникаҳо корро оғоз бахшиданд. ба иттилои масъулон паҳнои роҳ 6 метр ва ғафсии он 5 сантиметрро ташкил дода, дар ду паҳнӯи роҳ новаҳои бетонӣ хобонида шудааст. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо дар деҳаҳои ноҳия аз тарафи соҳибкорони ватанӣ корҳои
таъмиру барқарорсозӣ ва асфалтхӯбонӣ рафта истода аст. дар ҳамин ҳудуди ноҳия то имрӯз зиёда аз 8 километр роҳҳо мунфаш карда шудааст. то охири ҳамин сол 15 километр мерасонанд. роҳандозӣ ва анҷоми тадбирҳои созандагиро ташаббускорон маҳз ба хотири беҳтаршавии инфраструктури деҳот, фароҳамсозии шароиту имкониятҳо дар сатҳи маҳал ва баланд гардидани сатҳи некуаҳволии сокинони ин рӯсто раб медиҳанд. ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоиди рӯзгори сокинон аз ҷониби соҳибкорону шахсони эҳсонкор дар ин деҳа баробари таъмири роҳи мошингард, муҳайёсозии инфраструктури зарурӣ, ҳамчунин рафъи мушкилоти нурасоии оби нӯшокӣ ба нақша гирифта шуда буд. ҳамин тавр 5 чоҳи амудӣ аз чуқурии 120 метр бароварда шуда, айни ҳол кандани чуқурӣ барои хобонидани қубурҳо шурӯъ гардидааст. баъди анҷоми пурраи корҳо мушкилоти нурасоии оби нӯшокии сокинони деҳаи чуқраки ноҳияи Ховалинг бартараф хоҳад шуд. таъмиру барқарорсозии пули мошингузари солҳо боз таъмир нагардида, ки барои рафтуомади сокинону воситаҳои нақлиёт хизмат менамуд, аз амалҳои неки анҷомдодаи гурӯҳи ташаббускорон маҳсуб меёбад. дарозии пул 54 метрро дар бар гирифта, феълан ин қисмати корҳо низ бароми тоза касб намудааст. ҳадаф аз пеш гирифтани чунин амалҳои навро ташаббускорон пеш аз ҳама ба сазовор пешвоз гирифтани ҷашни фархундаи миллат 35-солагии истиқлоли давлатӣ арзёбӣ намуда талош варза истоданд, ки ҳарчи зудтар корҳои ба нақша гирифтаашонро сифатан хуб сомон диҳанд. Анваршод Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Ховалинг, Ахбор. дар доираи рушди инфрасохтори сатҳи маҳал бо саҳмгузории сокинону соҳибкорони ватанӣ дар деҳаи носирободи ҷамоати деҳоти Саричашмаи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин бо кашидани хати оби нӯшокӣ сокинон бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин шуданд. ҳамзамон майдончаи навбунёди варзишӣ ифтитоҳ гардид, ки ба рушди футбол ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мусоидат мекунад. гузориши Олим Носирзода. дар доираи амалӣ намудани ҳадафҳои 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 бо дастгирии бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ва бо саҳмгузории соҳибкори ватанӣ Шамсов Сулаймон дар деҳаи носирободи ҷамоати деҳоти Саричашмаи ноҳия хати оби нӯшокӣ кашида шуд. тибқи маълумот, айни ҳол деҳаи мазкур 180 хоҷагӣ дошта, чандин сол инҷониб аз сабаби кӯҳнаю фарсуда шудани қубурҳои обгузар сокинон аз норасогии оби нӯшокӣ танқисӣ мекашиданд ва обро аз масофаи 3 километр дуртар дастрас мекарданд. акнун мушкилоти сокинон бартараф шуда бо оби тозаи доимӣ дастрасӣ пайдо намуданд. дар расми ба истифодадиҳии хати оби нӯшокӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, фаъолону масъулон ва сокинони маҳаллӣ иштирок доштанд. иттилоъ дода шуд, ки нақшаи обтаъминкунии ҷамоати деҳоти Саричашма барои деҳаи Носиробод 2 ҳавзи 170 кубаро ташкил дода, ба воситаи қубурҳои обкашонӣ аз масофаи 2 километру 300 метр тавассути захиранамоӣ об ба сокинон дастрас мегардад. зимни суҳбату вохӯрӣ бо сокинон таъкид карда шуд, ки иқдоми мазкур дар заминаи ташаббус ва сиёсати созандаи роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри таъмини зиндагии шоистаи мардум амалӣ гардидааст. ҳамзамон дар ин рӯз ҷавонони деҳаи Саричашмаи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин соҳиби боз як майдончаи варзишии наву замонавӣ гардиданд. майдончаи мазкур бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар ҳамдастӣ бо соҳибкори маҳаллӣ Раҳмонов Алимурод бунёд гардида, дорои шароити муосири баргузории мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ аз ҷумла футбол мебошад. дар дораи таҷлил аз 34 солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар ҷамоати деҳоти Саричашмаи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин як майдончаи варзишӣ аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ва соҳибкорони маҳаллӣ сохта ба истифода дода шуд. дар анҷом аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия ба ҷавонону наврасони деҳа либос ва дигар лавозимоти варзишӣ тақдим карда шуд. ҳамзамон ёдовар шуданд, ки рӯзҳои наздик дар ин майдончаи навбунёд байни дастаҳои футболбозони маҳаллаҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти Саричашма мусобиқаи футбол баргузор шуда, ғолибон қадршиносӣ карда мешаванд. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, Ахбор. ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни бузурги 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҷамоати деҳоти ба номи Исмоили Сомонии ноҳияи Деваштиҷ 82 иншооти гуногун таъинот ба нақша гирифта шудааст, ки то имрӯз 90% иншоот мавриди истифода қарор гирифтааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон.
ҷамоати деҳоти ба номи исмоили сомонии ноҳияи деваштич аз ҷумлаи минтақаҳоест ки бо созандагиву бунёдкорӣ ва сабзу хӯрамгардонии як гӯшаи ватан ном баровардааст, зеро дар ҳудуди ҷамоати деҳоти мазкур бо харҷи маблағҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон саҳми соҳибкорони ватандӯст ашхоси ба нияти адои ҳаҷ маблағгун карда ва ҳашари оммавии сокинони ин диёри пурфайз даҳҳо иншооти сатҳи мухталиф сохтаву мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. Танҳо дар 4 соли охир аз 82 банди нақшаи ободониҳо бахшида ба сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон 85 адади он бунёду таъмир ва аз навсозӣ гардида имрӯз пас аз ба истифода додан симои деҳаҳоро боз ҳам зебову назарабо гардондааст. аз ҷумла бо иқдоми соҳибкорони сарбаланди деҳаи хоҷаҳо бунёд гардидани 4 иншооти дуошонаи марказҳои хизматрасонӣ ва савдо, фурӯши заҳрхимикатҳо ва техникаю мошинолот дар соҳаи кишоварзӣ, маркази ташхисию табобатӣ барои аҳолии ҷамоати деҳоти ба номи исмоили сомонӣ, ташкили корхонаҳои хурди дӯзандагӣ ва дандонпизишкӣ самараи истиқлолияти давлатӣ ба шумор меравад. ҷиҳати бунёди иншооти зикр гардида дар маҷмӯъ беш аз 5 миллион сомонӣ маблағ сарф гардида тибқи талаботи меъёрҳои шаҳрсозӣ бунёд ва бо тамоми таҷҳизоти корӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд. дар ин замина дар маркази ҷамоат майдончаи хурди футбол ҷиҳати ба варзиш машғул гардидани наврасону ҷавонон бунёд гардида алҳол ба таври васеъ истифода мегардад. сокинони ободкори ҷамоати деҳоти ба номи исмоили сомонӣ бо дастгирии молиявии аҳолии меҳнатқарини деҳаи хоҷаҳо ки бо картошкапарварӣ ном бароварданд ба мунфашкардонии роҳҳои маҳаллӣ низ аҳамияти хоса зоҳир менамоянд. бо истифода аз рӯзҳои гармии фасли тирамоҳ ва имконияти васеъ сокинони деҳаи мазкур бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи деваштеч, соҳибкорони барӯманд ва ашхоси ба нияти адои ҳаҷ маблағгун карда роҳҳои қаблан ноободро ба масофаи 4 километр тахту ҳамвор ва мунфарши асосӣ гардонида имрӯз мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. аҳли ҷамоатчигии деҳаи хоҷаҳо, родмандони деҳа, ҷавонони ба ору номуси дохил ва хориҷи кишвар кор мекарда саҳмгузорӣ намуда дар масофаи зиёда аз 4 километр роҳро мунфарш намуданд. дар ин амали неку созанда зиёда аз 3 миллион сомонӣ маблағ сарф гардида роҳҳо тибқи талаботи меъёрҳои байналмилалии роҳсозӣ бунёд гардидааст. зикр гардид ки агар масофаи мунфашсозии роҳи аҳамияти маҳаллӣ дошта 4 километрро ташкил диҳад, паҳноии он аз 6 то 18 метри тӯлониро дар бар мегирад. сокинон иброз медоранд ки бо пайравӣ аз сиёсати ободгаронаи роҳбарияти олии мамлакат ва шукргузорӣ аз соҳибдавлативу соҳибихтиёрӣ корҳои ободониву созандагӣ ва сабзу хӯрамгардонии як гӯшаи ватанро минбаъд низ мароми кору пайкори хеш қарор медиҳанд. фирдавс умаров, мазбут бобозода, орзу маъруфов, ноҳияи деваштич, ахбор. дар ноҳияи нуробод ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ 5 иншооти таъиноти гуногуни хоҷагии халқ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта шуда, дар иншооти боқимонда корҳои созандагӣ вусъат дорад. гузориши Дигули Маҳмуд. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи нуробод бунёду аз навсозӣ даҳҳо иншооти хоҷагии халқ пешбинӣ шуда, бо анҷоми корҳои сохтмонӣ як қатор иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт ки дар ифтитоҳи он намояндаи масъулини ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар меҳмонон ширкат доштанд. аз ҷумла дар деҳаи айнӣ бо иқдоми соҳибкор ва саҳми аҳолии деҳа толори болопӯшидаи варзишӣ барои ҷалби ҷавонон бо намудҳои гуногуни варзиш бунёд гардид. ин толор бо тамоми шароитҳои сохтмонӣ ҷавобгӯ буда, бунёди он имкон фароҳам меорад ки аллакай садҳо нафар ҷавонони болаёқату соҳибистеъдод дар ин толор маҳорату малакаи варзишии худро аз устодони касбӣ боз ҳам сайқал диҳанд. дар деҳаи кабутиён соҳибкори маҳаллӣ бинои дуошона бунёд намудааст ки он барои маркази савдо ва дигар хизматрасониҳо пешбинӣ шудааст, то аҳолии деҳа мебаъд ба маркази ноҳия нарафта молҳои талаботи ҳаррӯзаи истеҳсоли ватаниро аз ин мағоза дастрас намоянд. дар раванди корҳои ободонӣ шӯъбаи ҷарроҳии беморхонаи марказӣ аз таъмири асосӣ бароварда шуд, зеро солҳо боз ин муассисаи тандурустӣ ба таъмиру аз навсозӣ эҳтиёҷ дошта, ҳамзамон норасогии таҷҳизоти тиббӣ эҳсос мешуд. ин аст ки баъди иҷрои корҳои пешбинишуда ҳамаи ҳуҷраҳои корӣ ва табобатӣ бо таҷҳизоти тиббӣ ва дигар лавозимоти зарурӣ таъмин карда шуданд.
تا این بعد سطح و صفت خدمترسانی طبی به اهالی باز هم بهتر و خوبتر گردد. در روند کارهای آبادانی با مقصد بهتر نمودن حرکت معتدل نقلیات بین دهه آبیلورد اهالی با از نوسازی راههای محلی شروع کردند تا بدین وسیله راههای ماشینگردی آن منفرج کرده شود. با مقصد اجرای دستور و هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بابت جمع‌آوری محصولات کشاورزی، نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان از میدان‌های کشاورزی موضع‌های بلنکو دیدن کرده و کشاورزان بابت افزایش استحصال محصولات، ذخیره تخمی برای کشت سال آینده و تامین بازارهای کشورمان با محصولات خوصفت دستور و مصلحت‌ها دادند. ایدیگولی محمود دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه نورآباد. در شهر دوشنبه همایش علمی عملی جمهوریوی در موضوع مسائل روابط اقتصادی و گیوسیاسی آسیای مرکزی در دایره لایحه کسه هزار برگزار گردید که در آن محققان انستیتوت‌های علمی تحقیقاتی، وزارت و اداره‌های داخلدار و دایره وسیع کارشناسان اشتراک نمودند. گزارش نوبتی ادامه بخش این موضوع است. مسائل روابط گیواقتصادی و گیوسیاسی آسیای مرکزی در دایره لایحه کسه هزار تحت همین نام در انستیتوت آموزش مسائل دولت‌های آسیا و اروپای اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان همایش دایر گردید. همایش بهر در عمل تطبیق نمودن مناسبت‌های گیواقتصادی و گیوسیاسی آسیای مرکزی در دایره لایحه کسه هزار مساعده نموده برای بلند برداشتن سطح ملکه دانش جامعه و تجربه کسبی متخصصان ساحه اقتصادیات، سیاست، مناسبت‌های بین المللی و انرژتیکا مساعدت خواهد کرد. مسائلی که در کنفرانس مذکور بررسی شدند این اوید با همکاری‌های کشورهای آسیای مرکزی با جمهوری تاجیکستان در دایره لایحه کسه هزار و همکاری‌های گوناگون سمت از آن جمله علمی فرهنگی کشورهای آسیای مرکزی و مناسبت‌های بین المللی کشورهای اعضای کسه هزار در مناسبت‌های بین المللی معاصر و بلند برداشتن فضای گیواقتصادی گیوسیاسی کشورهای اعضای کسه هزار مورد مطرح و بررسی قرار گرفته شد. معروضه ها و مسائل هایی که مورد آموزش و بررسی قرار گرفتند از لحاظ مضمون و مندرجه مبرم بودند. تاکید گردید که مؤسسه های علمی جمهوری تاجیکستان و کشورهای آسیای مرکزی که با آموزش مناسبت های بین المللی و مناسبت های بین المللی اقتصادی مشغول می باشند، من بعد گذراندن همین گونه همایش های علمی را با جلب دایره وسیع عالمان ورزیده جمهوری و منطقه بیشتر برآورند. дар ноҳияи исмоили сомонӣ шаҳри душанбе ба ҳар хонадони сокинон шоҳномаи асари безаволи абулқосим фирдавсӣ тақдим карда шуд. дастрасии китоби мазкур имконият медиҳад ки аҳли ҷомеа ҷиҳати иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ ки бори аввал соли 2026 доир мегардад роҳ ёбанд. иброҳим назруллозода гузориш медиҳад. дар ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе тақсими шоҳасари безаволи ҳаким абулқосим фирдавсӣ шоҳнома ба аҳолии тоҷикистон ки бо иқдоми неки фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз нав ва бо сифати баланд ба нашр расид оғоз ёфт. ин иқдоми наҷиби пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон пеш гирифта шуда. ҳадаф аз он ба таъкиди сарвари давлат эҳёи ҳофизаи таърихӣ, густариши худшиносиву худогоҳии миллӣ ва эҳсоси ватандӯстиву ватанпарастии мардум бахусус наврасону ҷавонон мебошад. ташвиқи фарҳанги китобдорӣ, ошноии насли наврас бо осори ниёгон ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ яке аз вазифаҳои муҳими иҷтимоӣ ба ҳисоб меравад ва маҳз сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон шароити мусоидро барои татбиқи ин ҳадафҳо фароҳам овардааст. китоби шоҳномаи абулқосим фирдавсӣ яке аз асарҳои безаволи адабиёти тоҷики форс буда арзишҳои таърихӣ, фарҳангӣ ва маънавии миллати тоҷикро инъикос менамояд. توفای این کتاب از جانب سرور دولت به هر خانواده اقدام ارزشمند ارزشگذاری به تاریخ و فرهنگ ملت باستانی و تمدن آفر تاجیک بوده به تحکیم خودشناسی ملی هر عائله تاثیر می‌رساند.
امروز در شهر و ناحیه‌های مملکت دوره سوم آزمون جمهوری علم فروغ معرفت آغاز گردید. امسال اشتراکداران آزمون از روی 8 نامیناسیون مهارت بسنجند. از آغاز برگزاری دوره سوم آزمون مذکور همکاران ما گزارش می‌دهند. دوره سوم آزمون جمهوری علم فروغ معرفت آغاز گردید. در این دوره آزمون 4852 نفر داوطلب اشتراک می‌نمایند. مورد به ذکر است که برای باز هم تکمیل و تحکیم بخشیدن روند برگزاری آزمون و هوسمندسازی بیشتر اشتراکچیان در سال 2025 و آزمون جمهوری علم فروغ معرفت نامیناسیون نو ذهن صنعی و برنامه‌سازی نیز اضافه کرده شده. برای غالبان آزمون 24 جای زیاد کرده شد. خسرو فهدیدین از زمره اشتراکچیان نامیناسیون ذهن صنعی و برنامه‌سازی است که سال اول در آزمون جمهوری علم فروغ معرفت اشتراک می‌نماید. او از دور یکم و دوم آزمون به دور سوم راه یافته اکنون ملکه و مهارت و دانش و استعداد خود را در دور سوم می‌سنجد. ما امکانات پیدا نمودیم که در آزمون جمهوری فروغ معرفت از روی نامیناسیون ذهن صنعی و برنامه‌سازی اشتراک نماییم. لایحه‌ای که من در آزمون آماده نمودم، این لایحه در زمینه چاتبот با نام اختصاص بود در زمینه تلگرام میباشد که این چاتبot آماده ساخته من امکانات فراهم می‌آورد که ختم کنندگان صفحه 9 و 11 دلخواه اختصاصی که با آنها میخوان انتخاب کنند و میخوان که درباره آن معلومات گیرند با واسطه این چاتبot معلومات مفصل اوید این اختصاص از خود کنند و در این چاتبot هر ختم کننده که تا حال نمیدونه که کدام اختصاص را انتخاب کنند و آنها توصیه ها داده می شود. قبلا آزمون از روی 7 نامیناسیون ماتماتیکا، فیزیکا و استرونومیا، شیمیا، بیولوژیا، گئوگرافیا، تکنولوژی اطلاعاتی، اختراعکاری و نوآوری دایر میشد. با زیاد شدن یک نامیناسیون نو در سال 2025 شماره جایها برای غالبان در دور جمهوری از 132 و 156 جای زیاد گردید. آزمون جمهوری علم فروغ معرفت تحت سرپرستی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مقصد رشد تفکر تکنیکی، ترغیب جهانبینی علمی، دسترسی پیدا نمودن به تکنیک و تکنولوژیا، توزیع اختراعکاری و نوآوری، پیوست علم با استحصالات، جلب بیشتر خوانندگان و دانشجویان و دیگر قشرهای جامعه با آموزش فنهای ریاضی دقیق و طبیعی، همچنین دریافت و معرفی استعدادهای نو در این سمت‌ها دایر می‌شود. سال پنجم است که در تاجیکستان آزمون جمهوری علم فروغ معرفت با مقصد عملی سازی 20 ساله آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف برگزار می‌شود. آزمون جمهوری علم فروغ معرفت که با مقصد عملی سازی 20 ساله آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف با تشبث پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان راه اندازی گردیده است، سال ششم است ادامه دارد. دور ولایتی آزمون مذکور در دانشگاه دولتی طبی خطلان آغاز گردید. مسئولین در افتتاح داوطلبان و حکمانро با شرطهای آزمون شناس نموده تاکید داشتند که برای در سطح بلند تشکیلی و شفاف دایر شدن آزمون مذکور همه شرایطهای لازمه فراهم میباشد و اشتراک در آن آزاد است. باعث افتخار است که امسال باز یک نامیناسیون دیگر از طرف پیشوای ملت در این آزمون ضم شد که این نامیناسیون نام دارد ذهن صنعی و برنامه‌سازی. جوانان در این نامیناسیون بسیار فعال میباشند، بسیار با تیاری خوب، با لایحه‌های نو، با ایده‌های نو برآمد کردند و با خالهای خود سزاوار گشتم. من عبدالله و شهزاده خواننده صنف هفتم مؤسسه تعلیمی دولتی مکتب پرزیدنتی برای کودکان با لایقه در ناحیه دنقره ولایت خطلان میباشم. امروز میخوام لایحه خود مخزن معلومات ها را معرفی نمایم که آن را در برنامه مایکروسافت اکسس تهیه نمودم. مورد ذکر است که دور سوم آزمون از روی 8 نامیناسیون ماتماتیکا، فیزیکا و استرونومیا، شیمیا، بیولوژیا، گئوگرافیا و تکنولوژی اطلاعاتی، اختراعکاری و نوآوری، ذهن صنعی و برنامه‌سازی در دانشگاه دولتی طبی خطلان و دانشگاه دولتی دنقره طول 4 روز ادامه خواهد کرد و در آن 1578 نفر داوطلبان از شهر و ناحیه‌های ولایت خطلان اشتراک و نیروسنجی می‌نمایند. محمدعلی نصرتов خواننده صنف نهم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 5 شهر خوجند بوده جهت اشتراک در آزمون جمهوری علم فروغ معرفت شکل یا مکت هواپیمای خرد چهارپایه مسافربر را اختراع کرده است.
ҳавопаймои хурд барои 4 мусофир пешбинӣ шуда бо аккумулятори барқӣ ҳаракат мекунад. Маҳмадалӣ тарҳи ҳавопайморо бо роҳнамоии омӯзгорон омода карда, нақша дорад ки дар оянда бо ворид намудани тағйирот дар лоиҳа шумораи ҷои нишастро бештар намояд. хонандаи ман хеле болаёқат аст. имрӯз хеле шодам аст. ман аз ҳамин хонандае ки дар озмуни шаҳрӣ сазовори дуюмҷо гардид. мо мехостем ки ҳамин намуди ҳавопаймо дар истеҳсолот ҷорӣ шавад. дар баробари Маҳмадалӣ Нусратов имсол аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд барои иштирок дар даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат 1438 нафари дигар аз рӯи номинатсияҳои пешбинишуда байни ҳам рақобат мекунанд. дар маросими расмии оғози даври сеюм намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Соғд, вазорати маориф ва илм, ҳайати ҳакамон ва падару модарон иброз доштанд ки озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар фазои илмию таълимӣ ҳамчун падидаи нав дар раванди рушди тафаккури техникӣ мақоми хоса пайдо намудааст. дар макони баргузории даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат китобхонаи оммавии вилоятии ба номи Тошхуҷа Асирии шаҳри Хуҷанд шароити мусоид фароҳам гардида, донишу истеъдоди иштирокчиён аз рӯи донистани қонуну қоидаҳо, теоремаву аксиомаҳо, назарияҳо, дуруст фаҳмонида додани моҳияти ҳодисаҳо ва равандҳои табиат, ҳалли масъалаҳои амалӣ ва корҳои озмоишӣ, инчунин намоиши дастовардҳои илмӣ ва навовариҳо муайян карда мешавад. ҷиҳати шаффоф гузаштани озмун дар ҳар як толорҳое ки хонандагону донишҷӯён ва умуман иштирокчиён маҳорати худро нишон медиҳанд, сабти пурраи ҳар як номинатсия ташкил карда шудааст. озмуни мазкур аҳамияти илмӣ маърифатӣ дошта ба рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, густариши ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ, инчунин дарёфти истеъдодҳои нав мусоидат менамояд. баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар давоми 5 соли охир нишон дод ки дар байни ҷавонону наврасон таваҷҷӯҳ ба омӯзиши илмҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ ба маротиб зиёд шуда, барои дарёфт ва тарбияи мутахассисони баландихтисоси муҳандисию техникӣ заминаи асосӣ ба ҳисоб меравад. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Хуҷанд, Ахбор. бо амалӣ гардидани барномаҳои давлатӣ дар замони соҳибистиқлолӣ соҳаи боғдорӣ рушд намуд. имрӯз боғдорони ҷумҳурӣ аз ҳисоби васеъ намудани боғҳои интенсивию суперинтенсивӣ маҳсулнокии боғҳоро баланд бардошта, дар баробари таъмини сабати истеъмолӣ аз ҳисоби содироташ ба иқтисоди миллӣ манфиати бештар ворид месозанд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Гулчеҳраи Саттор. дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат дар баробари дигар соҳаҳо соҳаи боғдорӣ низ вусъати тоза ёфт. боғдорони ҷумҳурӣ бо татбиқи барномаҳои давлатӣ тавонистанд истеҳсоли меваҳои шаҳдбору афзун ва талаботи истеъмолии аҳолиро қонеъу содироти меваҳои ин ватани хуршедиро ба дигар мамлакатҳо ба роҳ монанд. асоси рушд ёфтани соҳаи боғи токпарварӣ бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат тавонистанд дар давоми соҳибистиқлолии давлати Тоҷикистон 3 барномаи рушди соҳаи боғпарварӣ қабул карда шуд. ин барои солҳои 2005-2010, 2010-2014 ва 2016-2020. ин як таконе дод барои рушди соҳаи боғпарварӣ. агар дар муқоиса дар қиёс байни солҳои то истиқлол баъд ҳозир гирем агар майдони умумии боғҳои мевадиҳанда ҳамагӣ 52,000 гектар буд. ҳозир бошад зиёда аз 165,000 гектар, яъне қариб 3-3.5 маротиба зиёд шудааст. агар нишондодҳои рушди соҳа ва маҳсулнокии боғҳоро қиёс кунем, фарқият хеле зиёд аст. ҳамаи ин дастовардҳо дар натиҷаи ҳамкории олимону мутахассисон ва тавассути сиёсати дарҳои бози ҷумҳурии Тоҷикистон ба даст омадааст ки кишоварзи тоҷик метавонад барои фаровонии маҳсулот таҷрибаи худро такмил диҳад. истеҳсоли мева бошад, мо истеҳсол мекардем 70,000 тонна. имрӯз мо қариб ки зиёда аз 650,000 тонна фақат мева истеҳсол мекунем. ангур бошад, то истиқлолият ҳамагӣ мо истеҳсол мекардем 90-92,000
тонна мева ангур استفاده میکنیم حاضر باشد زیاده از 250,000 تن میوه انگور استفاده میکنیم در مقایسه گیریم حاصلناکی درخت‌ها رو گیریم اگر حاصلناکی درخت‌ها تو سالهای پیش از استقلال همگی بایسته میونه 22 سانتی 22 25 سانتی بود حاضر باشم گوید 50 60 سانتی 5 6 تن یعنی 2-3 مرتبه الک حاصلناکی زیاد شده است انگور باشد بایسته میونه 35 36 سانتی نه 3 نیم تن میگرفتن حاضر باشم که 6-7 تن بایسته میونه میگیرن در بعضی خواجگاه تا 70-80 تن میگیرن با قبل کارشناسان آب و خاک زرخیز و شرایط خوب طبیعی امکان می‌دهد که استحصال میوه را با رعایت اگرتکنیکای پرورش در آینده‌های نزدیک باز هم بیشتر نماییم. استفاده بری تکنولوژی معاصر پرورش درخت‌های میوه دهنده و تاگذار در استحصالات و یعنی جاری نمودن توصیه‌های بهترین نوع و نمودهای گوناگون درختان میوه دهنده این امکان داد که امروز ما در عموم زیاده از 850,000 تن میوه انگور استحصال کنیم. محض در زمان صاحب استقلالی با بنیاد باغ‌های اینتنسیوی و سوپر اینتنسیوی توجه بیشتر گردید. از 1 هکتار باغ اینتنسیوی 40-50 تن و از 1 هکتار باغ سوپر اینتنسیوی باغداران می توانند از 60 تا 80 تن میوه با صفت به دست آورند. این فراوانی در نتیجه غمخوری‌های بی‌سابقه رهبریت عالی دولت و حکومت به دست آمده است که باغداران در بنیاد استحصال و فروش محصولات استحصال کردهشان آزادی کامل دارند. پتانسیل تاجیکستان امکانات دارد که اگر ما حاضر بایسته ما 5-6 تن اگر حاصل گیریم اگر حتی 10 تن 12 تن اگر کنیم دو مرتبه زیاد کنیم تاجیکستان میتونه 1.2 میلیون تن در اصل گیریم اگر امکانات استحصال کردن میوه در تاجیکستان 4-5 میلیون تن است که این میتواند هم بازار داخلی را تامین کند هم صادرات را تامین کند هم برای نگاه داشتن کارکرد صنعتی آن یعنی برای رشد صنعتی کشاورزی شرایط مهیا نماید. در آینده های نزدیک امکان پیدا می گردد که با بلند برداشتن محصولناکی باغ‌ها استحصال میوه را به زیاده از 2 میلیون رسانیده تاجیکستان را در مقیاس عالم همچون تولید کننده میوه های خوشصفت و لذیذ و از جهت اکولوژی تازه معرفی نماییم. در برابر سمت‌های دیگری ساحه کشاورزی باغداری یکی از نسل‌های مهم پیشرفت به حساب رفته در عملی‌سازی یکی از هدف‌های استراتژیک مملکت تامین امنیت آذوقه‌واری نقش ارزنده دارد. در ناحیه شغنان در میدان نزدیک 2 هکتار باغ نو بنیاد گردید. شرح بیشتر در تهیه مهیره طاهر. با مقصد وسعت ساحه باغداری در موضع پاشور جماعت دهات پرشنه و نویای شغنان در قطعه نمایشی زراعت‌های کشاورزی در مساحت 1.5 هکتار زمین باغ بنیاد گردید که در آن درختان دانکدار و تخمکدار از قبیل زردآلو، آلو، امرود، سیب شنانده شده، اینچنین دیگر در اینجا درختان چهارمغز عملی شنانده شدند. با مقصد استفاده عاقلانه زمین کشتی بین قطارها گذرانده شده 80% زمین زیر کارتوشکا و 40% دیگر زیر جواری مکه قرار داده شد. نشونمای این زراعت‌ها نیز خوب ارزیابی گردیده استفاده سری وقتی غذا برای زمین و آبمانی سری وقتی وسیله مهم برداشتن حاصل بلند ارزیابی می‌گردد. در میدان 80 سوتخ کشتی کارتوشکا و 40 سوتخ یعنی زراعت جگوری کش کرده شدند و حاضر این وقت در نشونمای خوب قرار دارند و روزهای نزدیک ما یعنی به جمع‌آوری خوراک چارو سر میکنیم. در برابر کشت کارتوشکا و جواری مکه پیازی سرخ، لبلبوی آشی و لبلبوی قند، سبزی اینچنین در مساحت معین به کشت تربوز و کدو نیز توجه خاص ظاهر گردیده. بیسکوت عسل نیز جهت رونق عسل پروری استفاده برده میشوند. با خلاصه از نتیجه های حاصل سال روان برای حاصل سال آینده زمینه با اعتماد گذاشته خواهند شد. مهیره طاهر، مبارک رستم، نایه شغنان، اخبار. امروزها کشاورزان شهری پنجکن جمع‌آوری حاصل شالی را آغاز نمودند. این زراعت اساساً در 2 ساحل دریای زرافشان پرورش کرده می شود. همکارمان دلیر بازار گزارش می دهد.
имсол дар шаҳри панҷакент дар майдони умумӣ зиёда аз 2700 гектар замин кишти шолӣ гузаронда шуда буд. ҳоло дар аксари қидаот дар рави он оғоз гардида рӯз аз рӯз вусъати бештар пайдо мекунад. шоликорӣ дар шаҳри панҷакент яке аз самтҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб меравад. деҳқонон аз таҷрибаи худ истифода бурда ҳамасола навъҳои гуногуни шолӣ аз қабили девзира, панҷруд, саразм, марҷон, авангард, регар ва дигарҳоро парвариш менамоянд. ин навъҳо ба иқлими маҳаллӣ мутобиқ буда аз лиҳози мазза ва сифат низ дар бозор талаботи зиёд доранд. кишоварзони ҷамъияти деҳоти хурмии шаҳри панҷакент дар парвариши шолӣ таҷрибаи ғанӣ дошта, соли ҷорӣ танҳо дар ин ҷамъият дар масоҳати 934 гектар шолӣ кишт гардида ният доранд то ҳосили дилхоҳ ба даст оранд. дар айни ҳол деҳқонони фаъоли ҷамоати деҳот имрӯз барои ҷамъоварии ҳосили худашон шурӯъ карданд. мисли солҳои пештар ҳосил имсол низ хуб ба назар мерасад. бо оғози мавсими дарав дар хирманҷойҳо ҳамзамон бо ҷамъоварӣ куфтани шолӣ низ идома дорад. ҳамин аст ки имрӯзҳо дар гӯшаҳои гуногуни саҳро садои мошинолоти даравгар ва таҷҳизоти кишоварзӣ баланд аст. деҳқонон аз ҳосили фаровон изҳори қаноатмандӣ намуда мегӯянд ки натиҷаи меҳнати пурмашаққати онҳо имрӯз самар додааст. ҳар солам шолӣ мекорем, имсол бо шолӣ нави нукс коридем. روی جمع‌آوری ما حاصل بیکارانه حاصل خوب گرفته ایستادیم. خب زمین هم تا حاصل نمی‌تید البته. و زمین نوری همراه میکنه، پارو می‌تید وقتش با زمین چقدر که مهنت کنی البته حاصل خوب می‌گیری. қисме аз ҳосили рӯёндашуда ҳамчун тухмӣ ба дигар хоҷагиҳои деҳқонӣ пешниҳод мегардад ки ин амалиёт барои рушди минбаъдаи шоликорӣ дар минтақа аҳамияти бузург дорад. дар айни замон ҷамъоварии ҳосил дар қариб 300 гектар заминҳои соҳили зарафшон идома дорад ва интизор меравад ки ҳаҷми умумии ҳосил назаррас бошад. шолӣ ҳамчун зироати пурқимати ғизоӣ на танҳо барои таъмини талаботи аҳолӣ, балки барои истеҳсоли маҳсулоти гуногуни ғизоӣ истифода мешавад. парвариши шолӣ яке аз анъанаҳои деринаи мардуми водии зарафшон мебошад. таҷриба нишон медиҳад ки ҳар сол кишоварзони шаҳри панҷакент бо заҳмати содиқона ва истифодаи дурусти захираҳои заминӣ ва обӣ ҳосили хуб рӯёнида саҳми худро дар таъмини фаровонии дастурхони мардум мегузоранд. ҳамин тавр оғози ҷамъоварии ҳосили шолӣ дар шаҳри панҷакент бо як нишонаи заҳмати софдилонаи деҳқонон ва татбиқи сиёсати хиратмандонаи давлату ҳукумат дар самти рушди соҳаи кишоварзӣ мебошад. ин заҳматҳо боиси фаровонии бозор, беҳтар гардидани сатҳи зиндагии мардум ва таҳкими амнияти озуқавории кишвар мегардад. далери бозор, хаём ҷураев, шаҳри панҷакент, ахбор. 15 сентябр соли нави таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ оғоз гардид. Ба ин муносибат дар маркази ҷумҳуриявии муассисаҳои таҳсилоти иловагии Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи дарҳои кушод баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. соли нави таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ аз 15 сентябр оғоз мегардад. ба ин муносибат имрӯз дар маркази ҷумҳуриявии муассисаҳои таҳсилоти иловагии Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи дарҳои кушод баргузор гардид. дар чорабинии мазкур хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе, омӯзгорон ва падару модарон иштирок намуда. баргузории рӯзи дарҳои кушод дар оғози соли нави таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ яке аз чорабинии муҳим мебошад ки бо мақсади муаррифӣ намудани фаъолияти муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ, шинос намудани падару модарон ва хонандагон бо имкониятҳои таълимӣ, эҷодӣ ва инчунин ҷалби бештари хонандагон ба маҳфилҳо гузаронида мешавад. имрӯз муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ ба ҳайси муҳити эҷод, худшиносӣ ва кашфи истеъдодҳо фаъолият менамоянд. ин муассисаҳо имконият фароҳам меоранд ки хонандагон фориғ аз дарсҳои мактабӣ дар маҳфилҳои илмӣ, техникӣ, варзишӣ, ҳунарӣ, бадиӣ, санъати амалӣ ва рушди моликияти зеҳнӣ, малака ва маҳорати худро пайдо ва рушд диҳанд. мавриди зикр аст ки баргузории чунин чорабиниҳо ба таҳкими робитаҳои муассиса бо ҷомеа, баландбардоштани таваҷҷӯҳи падару модарон ба муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ ва ҷалби бештари хонандагон ба маҳфилҳо мусоидат менамояд. ҳамзамон дар ҳамин рӯз ба аъзоёни фаъоли маҳфилҳо ки дар озмуну мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардиданд, аз ҷониби маркази ҷумҳуриявии муассисаҳои таҳсилоти иловагии Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ ҳавасманд гардонида шуданд. барои хотирмон гузарондани чорабинии мазкур барномаи фарҳангии омода намудаи аъзоёни маҳфилҳо пешкаши ҳозирин гардонида шуд.
бинандагони азиз, ин буд нашри муфассали барномаи иттилооти ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.